ба даст овардани истиқлоли давлатӣ имкон дод ки дар кишвар ҳама соҳаҳо рушд карда ба сокинону меҳмонон шароитҳои мусоид фароҳам оварда шавад. Дар тӯли 34 соли соҳиби истиқлолӣ бо дастгириҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, хосатан пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ҳатто дар дурдастарин деҳотҳо низ инфраструктури зарурӣ барои рушди соҳаи сайёҳӣ фароҳам оварда шуд, ки рӯз аз рӯз шумораи сайёҳони хориҷӣ ба Тоҷикистони соҳиби истиқлол меафзояд. Бо мақсади шиносоӣ бо минтақаҳои сайёҳӣ вилояти Суғд ва ба роҳ мондани ҳамкориҳо дар ин самт роҳбарони 6 ширкати сайёҳии вилояти Новосибирск бо роҳбарии намояндаи ҳукумати ин вилояти Федератсияи Россия ба вилояти Суғд омаданд. Сафари кори меҳмонон бо боздид аз муассисаи давлатии осорхонаи тарихии вилояти Суғд оғоз гардид. Дар осорхона масъулин ба меҳмонон доир ба ҳар як нигораву мусаввара ва ашёҳои тарихӣ маълумот доданд. Целью нашей поездки является знакомство с туристическим потенциалом Республики Таджикистан и города Худжанд в частности. Мы обсудили, до этого весной в этом году к нам приезжала делегация из Республики Таджикистан. Нас предварительно ознакомили с потенциалом, что можно посмотреть, увидеть в Таджикистане, какие есть достопримечательности, какие есть возможности сотрудничества. И по приглашению таджикской стороны сейчас мы прибыли как раз познакомиться с Таджикистаном, с историей, с культурой, с достопримечательностями и наладить деловые связи. ба гуфти меҳмонон бори аввал ба ҷумҳурии Тоҷикистон омаданд, то ба ин сафар маълумотҳоро аз сомонаҳои иҷтимоӣ пайдо мекарданд. Земини шиносоӣ бо осорхонаи мазкур, ҳамчунин дар он макон сайёҳон аз ҷумҳурии Ӯзбекистон, Қазоқистон, Қирғизистон, Федератсияи Россия ва Ҷопон зиёд буданд. Меҳмонон қайд намуданд, ки ин аз рушди соҳаи сайёҳӣ ва меҳмоннавозии тоҷикона ҳамчун яке аз анъанаҳои қадима дарак медиҳад ва ин метавонад ба рушди соҳаи сайёҳӣ мусоидат кунад. доимо дар қалъа роҳбаладон фаъолият менамоянд. Осорхона аз саҳар то 9 бегона фаъолият мекунад. доимо аз осорхона сайёҳони зиёд диданӣ мекунанд. ними зиёди сайёҳоне ки аз осорхона диданӣ мекунанд, бисёриашон сайёҳони хориҷӣ мебошанд. ҳайати 7 нафараи меҳмонон дар идома аз муассисаи давлатии қалъаи тарихии Хуҷанд дидан намуданд. нақшу нигор, гачкорию кандакорӣ, интихоби рангҳо, мусаввараву аксҳо ва дигар ашёҳои муаррифкунандаи миллати тоҷик меҳмононро ба ҳайрат гузошт. Завораживает то, что мы здесь видим. Это резные потолки, либо потолки с мозаики. Просто невероятно. Глаз, конечно, радуется такому. Я думаю, что наши туристы, приезжая в вашу страну, будут очень рады и удивлены. дар ин макони тарихӣ низ роҳбаладон ба меҳмонон доир ба таърихи бунёди қалъаи Хуҷанд, ҳавлиҳо ва нақшу нигори ҳар як хонаҳо маълумот доданд. Меня зовут Екатерина Углянская, я представляю Центр регионального развития Новосибирской области. Это Министерство экономического развития нашего региона. Мы приехали сюда делегацией из нашего региона для того, чтобы посмотреть туристические возможности Таджикистана, дружественной страны, для того, чтобы туроператоры Новосибирской области ознакомились лично и привозили сюда группы туристов. Увидели очень много необычного, несмотря на то, что экскурсия у нас всего 2 часа. Ну, подобные крепости я никогда не видела. И исполнение экспозиции в музее, когда они в 3D или в 5D формате. То есть подобного я не видела нигде. Совершенно уникальная архитектура. Меня изумили потолки, насколько они объемные, как они раскрашены многоуровнево. И с эффектом и 3D, и 5D, который, ты понимаешь, сейчас современные технологии делают, а это именно все сделано руками и очень красиво. И плюс ко всему тот масштаб, который мы увидели как раз при посещении, он изумляет. И те ремесла, которые вы сохранили, которые не всем народам удалось сохранить из древности, это тоже замечательно. То же самое мы сейчас видим, как раз зашли в художественную мастерскую, в которой проводятся мастер-классы, можно вот как раз примерить национальную одежду, увидеть себя в этом образе и погрузиться в это состояние.
дар идома дар толори хурди конференсии муассисаи давлатии қалъаи Хуҷанд мулоқоти муовини раиси вилояти Суд бо намояндаи ҳукумати вилояти Новосибирски Федератсияи Россия ва роҳбарони ширкатҳои саёҳии минтақаи Сибир баргузор гардид. Қайд гардид ки давоми солҳои соҳиби истиқлолӣ ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба соҳаҳои хоҷагии халқ диққати махсус зоҳир намуда, ҳатто дар дурдастарин деҳотҳои кишвар хосатан вилояти Суд шароитҳо фароҳам оварда шудааст ва бо мақсади дар амал татбиқ намудани дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо истифода аз ҳама сарчашмаҳо бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ шароитҳои мусоид фароҳам оварда истоданд, ки ин ҳама барои рушди соҳаҳои хоҷагии халқ хусусан ба соҳаи саёҳӣ барои гардишгарони дохиливу хориҷӣ мусоидат мекунад. Илова гардид ки айни замон дар 18 шаҳру ноҳияҳои вилоят 200 адад тарабхонаву қаҳвахона, 22 адад боғҳои фарҳангиву фароғатӣ, 132 мағозаи фурӯши армуғон, 1 фурудгоҳи байналмилалӣ, 6 гузаргоҳи сарҳадӣ ва ширкатҳои саёҳӣ бо автобусҳои махсуси хизматрасонӣ барои саёҳон фаъолияти мунтазам доранд. Роҳбари гурӯҳи меҳмонон қайд кард ки таи чанд соатӣ дар шаҳри Хуҷанд қарор доштаамон аллакай ҳис кардем ки Тоҷикистон кишвари амн аст ва ҳар гардишгари хориҷӣ метавонад дар Тоҷикистони офтобрӯя худро роҳат ҳис кунад. Ҳадафи сафари гурӯҳро шиносоӣ бо маконҳои таърихӣ ва рушди соҳаи саёҳӣ дар Тоҷикистон арзёбӣ намуд. Роҳбарони ширкатҳои саёҳӣ бо боварӣ тасдиқ намуданд ки мо дар соатҳои аввали сафарамон аллакай худро роҳат ҳис кардем ва омодаем бо ширкатҳои саёҳии вилояти Суғди Тоҷикистон ҳамкориро оғоз намоем. дар рӯзи дуюми сафар ҳайати меҳмонон аз муассисаи давлатии таърихии қасри Арбоб дидан карданд. роҳбаландон меҳмононро бо таърихи бунёди қасри Арбоб, баргузории иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва осорхонаву хонамузеи Саидхоҷа Урунхоҷаев шинос намуданд. Популярные страны, они мне уже менее интересны, я ищу какую-то изюминку. И Средняя Азия для меня всегда была такой, Центральная Азия, изюминкой, и, собственно, я не ошиблась. То есть ваше гостеприимство, оно прям с самолета меня поразило, я не ожидала такого радушного приема. Мне очень нравятся азиатские мотивы, мне импонирует вот эта арочная архитектура, такие массивные крепости, которые у вас везде есть. Меня поражает о том, что город довольно развитый. Все, что мы привыкли в плане цивилизации видеть у себя, все то же самое есть у вас. Поэтому я могу с открытой душой и чистым сердцем рекомендовать поездку в Таджикистан не только своим клиентам, но и друзьям, родственникам. дар ин макон роҳбарони ширкатҳои саёҳӣ бо аксу наворбардорӣ машғул шуда кӯшиш мекарданд ба таври мустақим ин маконҳои зебову дилфиребро ба муштариёни худ муаррифӣ намоянд. Нет языкового барьера, что это прекрасно, да, вот, и, ну, в общем, все остальное, гостеприимство, я думаю, уже это отмечали, вот, но самое главное, что для наших туристов это действительно будет очень интересно, вот. Вчера мы посмотрели один исторический объект, сегодня мы посмотрели другой. Для нас это открытие на самом деле. тамошои шаҳри Гулистон, меҳмонхонаву бустонсарой ва ҷойгиршавии он бо шароитҳои истироҳатии баҳри тоҷик шиновариву истифода аз қаиқу таҷҳизотҳои шиноварӣ ба ҳайати меҳмонон писанд омад. Вы знаете, это какой-то второй невероятный совершенно день. По впечатлениям, по людям, которых вот мы встречаем по дороге. Невероятная природа. Мы видим, что у вас есть такое богатство, невероятное море, которое даже вот получается в августе, уже ближе к середине августа у нас, значит, можно в нем купаться. Мы прекрасно совершенно провели время, прокатились на лодочке, немножко поплескались в этом море. У вас недалеко находятся прекрасные совершенно апартаменты, которые, я думаю, привлекут множество новосибирцев, которые узнают об этом благодаря нам в том числе. баъди шиносоӣ бо имкониятҳои саёҳии шаҳри Гулистон, ҳайати меҳмонон бо роҳбаладон ва масъулини шуъбаи саёҳӣ назди мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ба шаҳри Панҷикенту ноҳияи Айнӣ равона шуданд, ки баъди тамошои кӯҳистону шаршараҳо Ҳафткӯлу Искандаркӯл меҳмонон ба пойтахти тоҷикони ҷаҳон Душанбе сафар мекунанд. Қудраттулло Раҳматуллоев, Бузургмер Шоҳмаликов, Саидулло Арслонов. Ахбор.